Рӯзи 31 октябр барои мардуми шимоли Селтик рӯзи охири сол буд ва он рӯзро рӯзи Самҳейн номебурданд. Ва ин номбурда барои мардуми келт аъузу биллаҳ худои рӯҳи мурдагон ба ҳисоб мерафт, рӯҳҳои золим ва мувофиқи боварии онҳо дар ҳамин шаб барои замин баромада инсонҳоро ҳалок месозанд ва дар он шаб агар шумо касеро ранҷонда бошед, онҳо шуморо ҳалок хоҳанд сохт. Пас баъзе инсонҳо чеҳраҳои зоҳирии худро иваз мекунанд ва ба рӯйҳояшон ниқоб мепӯшанд барои шинохта нашуданашон дар ҳамин шаб 31 октябр, дар гумоне ки онҳо дар амнанд. Инчунин оташҳо меафрӯзанд, ки дар замони мо бо номи чароғи ҷек ҳастанд. Одамон онҳоро дар назди тирезаҳояшон мемонанд. Онҳо аз каду тайёр шудаанд. Воқеае ки дар Аврупо рух дода буд ин буд, ки калисо ин рӯзро иваз кард. Дар соли 1834 онҳо ин воқеаро аз 31 май ба 1 ноябр иваз карданд ва ба ҳамин муносибат онҳо гуфтанд, ки ин шаби 31 октябр шаби ҳамаи муқаддасҳо мебошад. All Hallows Evening ном дошт ва дертар дар Амрико номи Ҳеллоуинро гирифт. Онҳо сурати зулмро тасвир мекунанд. Корҳое ки ҳол шуда истодааст ин аст, ки кӯдакон ниқобҳо мепӯшанд, либосҳое мепӯшанд ҳамчун шайтонҳои хурдсол, ҷодугарҳо, вампирҳо, чизҳои шайтонӣ ва ба кӯчаҳо мебароянд ва бо оини нави амрикоиҳо бозии ҳамён ва ҳаётро мекунанд ва ба хонаи мову шумо омада хӯрок мепурсанд. Ва баъзе аз мусалмонҳо кӯдакони худро низ бо чунин ниқобҳо ҳамроҳи он кӯдакон мефиристанд. Ту мисли кӣ либос пӯшиданӣ ҳастӣ? Чӣ гуна меравӣ? Мисли шайтонҳои хурд? Ва ё кӯдакони мусалмони худро равон мекунанд то бозии ҳамён ва ё ҳаётро бозӣ кунанд. Ин хело амали пасттарин аст. Шумо онҳоро равон мекунед то аз одамон хӯрок пурсанд бо ҳар гуна либосҳои бегона ва ҳангоме ки ба ҷуздони онҳо ҳар гуна шириниҳо ва хӯрокиҳо меафтад, шумо аз куҷо медонед, ки оё онҳо ҳалоланд? Ҳозир зиёде аз ширинҳо бо желатин тайёр мешаванд, яъне бо глитсерин. Шояд дар онҳо маҳсулоти хук бошад. Ва боз чизи дигаре ки рух медиҳад ин аст, ки баъзе одамони золиму нопок дар ин шаб ба кӯдакон ҳамла меоваранд. Дар ҳақиқат ҳастанд гурӯҳе аз шайтонпарастон, ки кӯдаконро дуздида онҳоро ҳалок месозанд. Дар ҳамин шаб Самҳейн ба хотири қувваи зиёди рӯҳӣ гирифтанашон. Ҳамаи ин дар замони мо рух дода истодааст. Пас бояд мусалмонҳо ягон иртиботе ба Ҳеллоуин надошта бошанд ва мусалмон бояд ҳамеша ҳақиқатбин бошад. Он қадар бояд асли ҳар масъаларо донад, на ин ки куркурона ҳар чиро пайравӣ кунад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: шумо онҳоро пайравӣ мекунед, ононеро ки пеш аз шумо омаданд, қадам ба қадам, гарчанде ки онҳо ба чоҳи ҳашароте афтанд, шумо пайравии онҳо мекунед. Асҳоб гуфтанд: кӣ ҳастанд он мардум? Оё насрониву яҳудиҳоянд? Пайғамбар гуфтанд: боз кӣ мешуд? Ва ин дар ҳоли гузариш аст. Шумо наметавонед ҳар гуна воқеаҳоро бо ислом муносиб гардонед. Шумо наметавонед танҳо бо гузоштани номи арабӣ ё нишонае аз арабӣ чизҳоро ҳалол гардонед, ки ҳалол нест. Ва чизи дигаре барои мусалмонон муҳим ин аст, ки идҳои худашонро ҷашн гиранд. Ҳангоме ки иди фитр меояд, як рӯзи истироҳат гиред. Ҳастанд мусалмонҳое, ки дар ин рӯз кор мекунанд. Онҳо ба намози ид мераванд ва пас ба кор. Пас ба кӯдакони шумо чӣ мешавад? Онҳо имкони хушҳоливу хурсандиро пайдо намекунанд. Ҷашне барпо кунед, ҳама оиларо даъват кунед, ҳамроҳ хӯрок хӯред, корҳои якҷо кунед ва Аллоҳ субҳонаҳу ва таолоро дастаҷамъона ёд доред. Он рӯзро рӯзи хотирмон кунед, иди Рамазон ва иди Қурбон. Агар чунин набошад, пас онҳо ба дигар идҳо мисли Ҳаллоуин ва таваллуди Исои Масеҳ рӯ меоранд, ки ҳатто аз назари насронӣ низ омехта аст. Ва зиёде аз гурӯҳи насрониҳое ҳастанд, ки чунин расму оинҳоро қабул надоранд ва мегӯянд, ки намехоҳанд дини забониро пайравӣ кунанд.